خونه ما رو فروختم. قرض بچه خاله‌ات رو دادم. آقای کامیل سلام علیکم. و علیکم السلام. چیو داریم؟ این روی خطی دارو نیست کو؟ چی؟ اولتراسادو؟ тамошобини азиз, агар меҳнати моро қадрсозӣ хоҳиш месозам дар канал подписатся, лайк ва комментарияро фаромӯш насоз. филми бефарзанд яке аз ҳодисаҳои ҳақиқӣ гирифта шудааст. аз ин хотир мушкилоти бефарзандиро нафарҳое дарк месозанд ки дар зиндагӣ бо чунин масъала рӯбарӯ ҳастанд. худованд ҳеҷ касро ба чунин рӯз наорад. биёед дар ҳаққи ҳамаи бефарзандҳо дуо созем то ки худованд ҳар яки моро соҳиби фарзанд гардонад. манзура? о манзура. лота мардак. омадед? чӣ кор карда истодӣ? биёед. меро ҷобаҷо дорам. чӣ кор кардед шумо? хонааморо фурӯхтам. қарзи бачаи холаатро додам. ҷамъ кун ин чизҳои хонаро, то хона харида бурда ягон ҷо мемонем як рӯза. майлаш хуб. ман ҳозир ҳамашро ҷамъ мекунам. баъд аз он аз паси корамон мешавем. табобататро боз фаромӯш накунӣ, то охир гирӣ. майлаш хуб. майли. ҳозир меоям. майли хуб. лаба акаҷон, дидам хона маъқул аст, ягон мушкилӣ надорад. акои маблағе ки мо дорем ҳамеқа чиз мешавад ака. гап нест акаҷон. гап нест, худованд нигаҳбони шумо бошад. хуб ака. 100 бор шукронат худованд. як кулбаи майдаҳакам бошад, болои сарат пӯшида бошад, ҳаминашам хуб аст. кош худованд ба муносибати ҳамин хонаи нав омадан офтобро ба рӯи мо хандонаду фарзанддор шавем. زنک؟ مردک. چو کنی؟ خیلی سرسون و سرگردان میتوبی؟ نه سرسون نیستم. جا دارم. خیلی خونه نو همی ای. شکر کردن نکن، همش نغز میشود. تنجی؟ نمیدونم است. دینم باز سرم درد دارد. دینم چخیلی شده استوده است. میدونید چی فراغ؟ مونده شدم از دارو خوردن و از دکتر رفتن. و دلم زدم این دارو خوردن. هر روز دارو خورد. خیر دیگر چی لازم هست؟ باید یک کار تا آخر بریم. شکرانه خداوند که اینا مثلا به جامون نمان یک خانه چای افتیم. الحمدلله. بیاین خیلی میکنیم یک مسئله. یک نزد دکتر میرویم. میبینیم که چی میگوید. باز گشته میویم. شاید دولینی بلند باشد. تو داشتی که کم کم دولینی. بیا رویم باز یکون حادثه خطی روبرو نشویم. میلش میرویم. بیا رفتیم.
Oy Komil. Salom alaykum barodar. Va alaykum assalom. Чё дорем? Rahmat. Ҷойи нав, табиатҳои нав, хонаҳои нав. Табрик бародар. Хуш омадӣ додар. Хуш бошӣ, зинда бошӣ бародар. Аз куҷо донистӣ мо ин ҷоя? Бародара меёва бародар. Дар ки ҷое ки бошӣ, дар таи хокам бошӣ, дар Россия ҳам бошӣ, дар Америка ҳам бошӣ бародарҷон. Бародара ҳис мекунад, бародара мефаҳмад, дарк мекунад, пайдо мекунад бародарҷон. Лекин мутаассифона ту моро ҳис накардӣ ку? Медони ака, рости гап ман хеле хато кардам, хеле. Ман ай корҳое кардагим, ай суханое гуфтагим, ай беҳурматиҳое ки нисбати шумо кардам ака, сахт пушаймонам ака, сахт. Инсон ака медонем ки бехато нест. Ҳама инсон хато мекунад. Ман ҳам хато кардам, ай хатое кардагим ака, беҳад пушаймонам. Ва ҳамин хотир ака, имрӯз хостам ки акаҷон мана бубахшӣ. Хатое кардаи мара ака ба дил нагирӣ акаҷон. Мефаҳмӣ? Вақте ки инсон хато мекунад ака, хатои худша мефаҳмад, дуюмбора хато намекунад, дуюмбора ҳамон хаторо такрор намекунад. Ман хатои худро 100% фаҳмидам. ай сипас ака, мо ҷавоб мегӯем ки дигар ягон бор нисбати шумо беҳурматӣ, беэҳтиромӣ намекунам ака. Наро фаҳмидам ки дар зиндагӣ барои мо бародар кор меяд. Бародар дар ҳама пастию баландии зиндагӣ мо. Узр ки ман дар пастию баландии зиндагӣ дабар истода натонистам. Умедворам ки ака мара мебахшӣ. хислати мардиам ҳамин ки якдигарро мебахшад. Агар мардро бахшидан натавонад, пас аз зан чӣ фарқият дорад? Рафтем як пила чой гир, баъд аз он меравем. Зинда бошӣ акаҷон. Рафтем. Азор омад акаҷон. дар ин нима шаб дигар сарам гуфт. маҷбур шудам ки онро ба беморхона орам. худоё тенҷӣ бошад. омадӣ? тенҷӣ будааст? тенҷӣ, доктор дору навист. ками сарам дард кард. фишорат баланд будааст? ҳо, ками баланд шудааст, дору навист. гуфт ки доруро хӯрд соз мешавад. дидӣ, ман ба ту гуфтам ки зиғ нашав, фишорат баланд аст. ту бовар накардӣ. дору навиш? ха, ҳеҷ гап не. мегирем доруҳоатро. ин рӯйхати дору нест ку? чӣ? ултрасадо? ҳомиладорӣ? дугоник фарзанд? ман фарзанддор мешавам занакҷон? бале рост, ман ҳомиладорам. шукр худоро ки маро ба ин рӯзо расонд ва сипос худоро ки шумо бар ин мардро барои ман додааст ки дар ҳама ҳолати сахт дар бари ман будед. дар рӯзҳои сахтиву сардӣ маро тоқат кардед. шукрат худоё. ман фарзанддор мешавам занакҷон. ман фарзанддор мешавам. ҳис ё аллоҳ, ман ба рӯзҳои хуби ту бовар дорам. ту то ҳол ягон бандаро нимароҳ намондаӣ. манро низ нимароҳ намонд. ман ба покии ту ва бузургии ту бовар дорам. бибин, банда нешад мезанад. ҳар кас туро намефаҳмад.
ягона нафаре ки туро дарк месозад ва ба дардҳоят малҳам мегардад ин худованди бузург аст. пас мо бояд худовандро фаромӯш насозем. ҳар мушкилоте ки мо дорем бояд дар назди худованд арз созем.